марги дастгиршуда дар ваҳдат. русия зиндагии муҳоҷирони меҳнатиро дубора мушкил мекунад. домоди раҳмон дар Туркия сафир таъин шуд. сокини Москва намозгузорро ба навор гирифтааст. додгоҳи шаҳри ваҳдат мурофиаи корманди собиқи милиса капитан Хушвақт Файзуллозодаро оғоз кард. ӯ дар хунукназарӣ муттаҳам мешавад, ки боиси марги маҳбуси 31 сола Меҳроҷиддин Гадозода шудааст. наздикони ҷавони кушташуда иддао доранд, ки ӯ ба шиканҷаи бераҳмона тоқат карда натавонист ва фавтид. дар ин бора Радиои Озодӣ рӯзи 3 июл хабар дод. тавре ба хабарнигори Озодӣ маълум гардид, мурофиаи Хушвақт Файзуллозода рӯзи 2 июл оғоз шуд, аммо рӯзноманигорон ба толори додгоҳ роҳ дода нашуданд. тибқи маводи парвандаи ҷиноӣ рӯзи 1 апрел сокини шаҳри Ваҳдат Меҳроҷиддин Гадозода аз ҷониби кормандони шӯъбаи корҳои дохилии шаҳри Ваҳдат бо иттиҳоми дуздӣ дастгир карда шуд. пас аз чанд соат кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ба наздикони боздоштшуда дар бораи марги ӯ хабар доданд. ба гуфтаи онҳо Меҳроҷиддин Гадозода бо мақсади аз ҷавобгарии ҷиноӣ канорагирӣ кардан гӯё аз тирезаи ошёнаи сеюм ҷаҳидааст. дар навбати худ ҳимоятгари оилаи кушташуда Салимҷон Сайфуллоев ба натиҷаи ташхис шубҳа дорад. дар робита ба натиҷаҳои ташхиси тиббӣ дар парвандаи ҷиноӣ мехоҳам қайд кунам, ки дар пойҳо, қабурғаҳо ва китфҳои Меҳроҷиддин ягон осебе ба назар нарасидааст. ин нишон медиҳад, ки ташхиси тиббӣ ба ҳолатҳои парванда мувофиқат намекунад, зеро шахси вазнаш 75-80 кило, ки аз баландии 10-9 метр афтод, бешубҳа пойҳо ва қабурғаҳо осеб мебинанд. вай дар рӯй ва гардани худ осеби ҷисмонӣ дорад, ки ҳангоми кашола карда бурдани инсон дар замин рух медиҳад, гуфт ҳимоятгар. ҷолиби диққат аст, ки корманди полиси айбдоршаванда ҳангоми гузаронидани чорабиниҳои тафтишотӣ ба ҳабс гирифта нашудааст, гарчанде ки ҷониби ҷабрдида дар ин бора борҳо эътироз карда бошад ҳам. айбдоршаванда таҳти ҳукми тарк накардани кишвар қарор гирифтааст. ёдрас мекунем, ки фаъолони ҳуқуқи башари Тоҷикистон мунтазам бонг мезананд, ки гирифтани эътироф тавассути шиканҷа ҷузъи ҷудонашавандаи фаъолияти кормандони амнияти Тоҷикистон мебошад. 1 июл Владимир Путин қонуни таҳти рақами 274 дар бораи ворид намудани тағйирот ба қонунгузорӣ дар бораи муҳоҷиратро имзо кард, ки дар он муҳоҷирони меҳнатӣ ба таври возеҳ тафриқаандозӣ карда мешаванд. тибқи навоварӣ муҳоҷирон ӯҳда доранд, ки ҳар 3 моҳ барои надоштани ВИЧ-СПИД ва 8 бемории сироятии озмоиши тиббӣ гузаранд. дар ин бора рӯзи 1 июл оҷонсии иттилоотии ТАСС хабар дод. дар навбати худ фаъолони саҳифаи Мо муҳоҷирон дар Фейсбук ҷузъиёти қонуни навро пешкаш карданд. муҳоҷир бояд ҳар 3 моҳ аз ташхиси тиббӣ оид ба набудани моддаҳои нашъатдор ва психотропӣ, бемориҳои сироятӣ ва ВИЧ-СПИД озмоиш гузарад. тести реаксияи занҷири полимеразӣ бошад умуман ҳар 3 рӯз озмоиш намояд. гузашта аз ин муҳоҷирон бояд ҳамаи ин озмоишҳоро танҳо дар ташкилотҳои ваколатдори минтақавӣ ба монанди ММС Сахарова, ки бо нархҳои гарони худ ва муносибати таҳқиромез нисбат ба муҳоҷирони меҳнатӣ маъруф аст, гузаранд. Работодатели таким образом, чтобы организованные трудовые коллективы могли самостоятельно приезжать и организовывать прививку своих работников. ёдрас мекунем, ки чанде қабл расонаҳо навишта буданд, ки мақомоти Русия имкони ҷорӣ кардани андози 1% аз ҳама интиқоли пулҳои фаромарзии ашхос, аз ҷумла миллионҳо муҳоҷирони меҳнатӣ аз Осиёи марказӣ баррасӣ менамояд. тибқи ҳисобҳои иқтисоддонҳо ҷорӣ кардани ин андоз метавонад ҳамасола ба буҷаи Федератсияи Русия $400 миллион иловагӣ ворид кунад. президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон домоди худ Ашрафҷон Гуловро сафири нави Тоҷикистон дар Туркия таъин кард. дар ин бора рӯзи 5 июл оҷонсии Ховар хабар дод.
гулов шавҳари духтари чоруми президенти кишвар Парвинаи Раҳмон мебошад. тавре ки дар паём қайд карда шудааст, гулов дар ин вазифа Маҳмадалӣ Раҷабиёнро бо сабаби ба нафақа баромаданаш иваз кард. бояд зикр кард ки гулов қабл аз ба сафир таъин шуданаш дар дастгоҳи марказии вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон кор мекард. худи духтари Эмомалӣ Раҳмон, Парвинаи Раҳмон, сардори яке аз раёсатҳои вазорати тандурустии Тоҷикистон мебошад. Вячеслав Викторович, искренне приветствую вас на гостеприимной таджикской земле. нозирон қайд мекунанд ки тамоми аъзоёни оилаи Эмомалӣ Раҳмон ё мансабҳои баландро дар ҳукумат ишғол мекунанд ва ё ин ки соҳаҳои гуногуни сердаромади иқтисоди Тоҷикистонро инҳисор кардаанд. ҳамин тариқ писари президент Рустами Эмомалӣ мансаби раиси палатаи болоии парлумон ва шаҳрдори пойтахтро ишғол мекунад. дар воқеъ шахси дуввуми муҳим дар кишвар ба ҳисоб меравад. духтари президент Озода Раҳмон роҳбари маъмурияти падараш аст. шавҳари Озода Раҳмон, Ҷамолиддин Нуралиев, муовини аввали раиси Бонки Миллии Тоҷикистон аст ва инчунин соҳиби ширкати IRS мебошад, ки ягона роҳи пулакии Душанбе Хуҷанд-Чанакро нигоҳ медорад. ҷолиби диққат аст ки ширкати IRS аз ҳама намудҳои андоз комилан озод мебошад. Зарифбек Давлатов, шавҳари дигари духтари президент Тахмина Раҳмон аст. як қатор тиҷоратро соҳибӣ мекунад, аз ҷумла бозори чиптаҳои ҳавопаймоӣ, бозори тиҷорати нақлиёт ва ҷавоҳироти тиллоӣ, соҳаи гумрук ва бузургтарин бозори савдои яклухт ва чаканаи корвонро дар шаҳри Душанбе назорат мекунад. мисоли дигар ширкати алюминии Тоҷик Талко мебошад, ки дар дасти додараруси президент Ҳасан Асадуллозода роҳбари Орионбанк мебошад. инчунин домади дигари президент Шамсулло Соибов, ки соҳаи бонкдорӣ, шабакаи мактабҳои ронандагӣ ва озмоишгоҳҳои тиббиро идора мекунад ва инчунин бо тиҷорати сӯзишворӣ ва равғанҳои молиданӣ машғул аст. ёдрас мекунем ки истихроҷи маъдан аз ҷумла тилло, дорусозӣ ва ғайраро идора мекунад. бисёре аз ин соҳаҳоро ширкати Соибов инҳисор кардааст. Хотя они последовательно старались не оглашать истинных владельцев Фароза, но 3 июня 2021 года. сокини шаҳри Москва дар майдончаи бозикунии кӯдакон лаҳзаи намоз гузоштани муҳоҷири меҳнатиро ба навор гирифт. видеонавори мувофиқ рӯзи 5 июл дар шабакаи YouTube, алалхусус дар шабакаи телевизионии 360 пайдо шуд. Еще раз говорю, пожалуйста, любезнейшие, это даже неуважение к Аллаху. Отойдите, пожалуйста, на газон. дар навор дида мешавад ки чӣ гуна зан аз як мусулмон дағалона талаб дорад ки намозгузориро дар майдончаи кӯдакон хотима бахшад ва ин амали муҳоҷирро ин зан беҳурматӣ нисбати Аллоҳ номид. видеонавори мазкур баҳсҳои шадидро дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба бор овард, ки аксарияти русҳо аз муҳоҷири меҳнатӣ ҳимоят карданд. шабакаи телевизионии 360 чаро шумо нишон намедиҳед ки чӣ гуна кӯдакони ноболиғ дар боғҳои истироҳатии Москва нӯшокиҳои спиртдор менӯшанд? суол мекунад яке аз корбарон бо лақаби Всем добра и мира. як корбари дигар бо лақаби Резак Он наворро бо суханони зерин шарҳ додааст. бигзор шумо дар он ҷо нӯшокиҳои спиртдор бинӯшед, кӯдакон аз кардаҳои шумо ибрат бигиранд. Строение 2. Попросила любезнейшего не совершать религиозные обряды на детской площадке. Он меня не слышит. В нашей стране это не приветствуется.